ягон магазини дагиги телефонро пешай хана дарин об бизанан баъда клин битиян. Ина якамон телефони Camon Chill Pro гирифтагиян. Ина якам бурак шая буд дига. Якамон бовар накарда телефон дарин об да кор мекунад ба ин нарх. Ама хенеса яка. Нарх наво чӣ хелай? Нарх беҳтарин яка. Беҳтарин. Видеоиш моро хеле шид. Қариб Instagram, YouTube ачи. Instagram тамошо мекунам. Telegram да подписа кардаги ҳастин? Не, имрӯз подписа мекунам. Имрӯз подписа мекунем, бо соҳиби як падаркаи дига мешина кахтон. Худохоҳ ма ка хиб да телефон дарин об да. Телефон 100% кор мекунад, 120 Гц экранш кор мекунад ва ин телефон хубиш да чаки дар дарин комплект ҳама чиз дора. Ма ка дарин об да мезанем. Бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. Опа, бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. Пешамон бестака пеша яка. Инҷа се падарка, як таш телефон яка. Ана як таша биги. Як таша биги яка сразу. Таваккал вақт навирам. Опа, мекшем падарка якамуна, а падарка якамун бромад мутаассифона якта падарка машинка универсали. Машинка ҳам чизи хубе барои кантовка, ҳеҷ кантовкаи мӯй сар мешава ва худо хоҳад телефонро мегирем бо дига проверка мекунем ки телефон кор мекунад ё ки намекунад. Яъне телефон 100% метавонем ки ба ҳамин нархҳои гуфти яка зур шумо ҳам соҳиби ҳамхел телефонҳои обда кор мекардагӣ шавед. Ин яка телефонтон ина боша машинка падарка. Озои назда истифода кунед.